ҳама пойбанди интернет шидааст, вале мебинем аз рӯи ҳамо баъзе ҳами бигем просмотрое ки меган бинен ҳар як чизе ки беҳудай фаҳшай миллион просмотр дорад, вале вақте мебинен як чизе ки аз панду насиҳатай як чизи хайрай бинен чӣ қадар бародарои азиз маълум аст ки як амри ба маъруфе ки дар интернет партофта мешавад вая мо хотиромон аз мардуми ғайри мусулмон ҷамъай ӯ парвои амри маъруф надорад. он ададе ки мисол амри ба маъруфа гӯш кардагиай ӯ яқинан мусулмоноанд, вале хеле ададшон камай хеле ва хеле ададш камай. инам бародар далолат бар чӣ мекунад? Бар ин мекунад ки дигар моҳо хоҳиши ҳатто гӯш кардан надорем.